ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаи шумо ба хайр шодӣ бошад. хуш омадед ба видеои имрӯзаи мо дӯстони азиз. дӯстони азиз, як моҳ пеш, бигем 22 декабр, рӯзи ҷумъа, шукри худо мо бачадор шидем. мо имрӯз дар родом, вақте ки саломати худат, саломати фарзандат соз боша, як рӯза ҷавоб медодиян. ман рости пешакӣ ягон чи кӯдак харидагӣ набудам, тайёрӣ дидагӣ набудам. ягон чизе ки важна дар кораи ҳамоҳра гирифта будам, формачао дигар чи гирифтагӣ набудам. баъди таваллуд шидан нами формачаро гирифтем. мо як рӯз истодем дар родом. соатҳои 6 бега рӯзи ҷумъа 22 декабрда кӯдак шуд. пагаҳ рӯзи шанбе 23 декабрда соатҳои 1-2 абеда ҷавоб мон додан. саломати худам, саломати кӯдак соз буд. ҷавоб мон додан. хона омадем тамошобинон. имрӯз шанбе, мо ай бозор омадем, харид кардем гем продуктамона, михайкантакай, қанду вакмком качида гирифтем, чая ҳавла гирифтем, якта капусти калон гирифтем, 6 та монданем капуст арзон килош мису. ая пачка хапичи гирифтем асарти барои ягон меҳмон омадан. рости ҳайё арзонакое барои кӯдако хӯрдан. ана бо чӣ гирифтем? як бринҷ нагирифтам, тамом. лапча гирифтем, лика сушонка гирифтем, ойнавод гирифтем барои якта торти медоӣ кардани ҳастам. маска гирифтем, разрыхтида дрожжу, баъд мехай шириқҳо гирифтем барои кофеи кӯдако хӯрдан. шакар гирифтем, 4-5 намод макарон гирифтем. моҳӣ гирифтем, ана ишча, мурғ, акрачка гирифтем. гулкарамои свеж набо собун гирифтем. тамошобинон, ма дар инҷа торти медоӣ тайёр кардем. 4 қошиқи калон асалаю 1 қошиқча сода хеле андохтам. ҳозир саб сирх мешавад. кофта местем сирх кишид ба 150 грамм маска медозем. ина тамошобинон, намехай сирх шид, ма 150 грамм маска маска ки об шид ба рӯи пинка медирем ша. духтаро, ман дар инҷа 6 дона тухм гирифтам. камтарак намак, тухмо майда буд, барои ҳамин ман 6 дона гирифтам. тухми калон боша 5 донаш кифоя. 150 грамм шакар. ҳозир боша тухмро камтар лад мезанем, баъд шакара меандозем. барои нама тухма лад задам ба ҳамроҳи шакар. ин хел тайёр шид. асали об кардагира хел андохтам. вообще миксер кати назадам. инҷа ним қошиқча разрихтили андохтагим. ҳозир оча меандозам, ба ҳамаша якҷоя мекунам. духтаро, хамирмон бояд ранги отала шавад. камтар як отала да ғавзтар. дига ман синимат накардам дар инҷа. баъд ман дар листи духовка пухтам. листи духовкам бигем ки ай духовкаи оддӣ неста, духовкаи майдатаракай листи ҳамуда пухтам. формаи торпазакам буд, рости вода қишлоқ. баъд дар ҳамин пухтам. якта формаи резини буд, дар вай напухтам, дар ҳамин пухтам. и листи духовкаам хеле 4-5 калони бад неста.
ва дуруни лист намехай радрадакай бинен вай пайшимон давидгин. في العلم فقط علم كل العالمين خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا عائشة حبك креми торт боша маскаву малаквай. ма бисёртар заварнои крема нағз мебинам дар ҳамин торти медовӣ. рости духтаро ма бисёр пухтупаз мекардам. ана фаромӯш мекардам ки кам кам сёнка кунам, влог кунам, тайёр кунам. рости ҳози умарҷон шидаги набуд. манту, самбуса, мисол пирог, пичин ҳаррӯза будагда. ҳози ай шидаги ма дига ягон кор карда наметавонам. фақат ҳамин қакора мекунам. саҳриё мехезам, чихела печкада алов мекунем, чоймонам мехӯрем то бачам кати духтарам ай мактаб омадана мешинем, дига кор надорем. барое ки ма беру биромада ягон кори дига ма карда наметавонам. фақат ҳамин қакор мекунем, алов мекунем, хонаву дармонам мерӯем, мешинем, чой мехӯрем, тамом. то соати 11-12 дига то кӯдакҳо ай мактаб омадана бекорем. воки омадам баъд ай қафои кори майдонӣ меша, мисол ҷомашӯвӣ бо дига корҳои майдонӣ. дарои хушрӯ ай ҳамин пичини тайёр кунем. беҳад резонаки хушрӯай. рецептшам осонака. 1 пиёла шакар, 3 дона тухм, 1 пиёла равған, 1 пиёла шир, ҳамаша лад зада. 1 қошиқи калон разрихтил мендозем, ванилин, орд мемонем 10-15 минут дам мегира. хамирша бигем не сахти сахт, не мулоими мулоим мешӯрем, миён на. дар муддати 15-20 минут тайёр мешавад. абеда ма бо пирашки карда будам камтарак, пирашки резонак. баъд хонагиёмон омадагӣ буданд, хоҳарам ино баъди умарҷон шидан. ана ширу чакка фраймон овардаги буданд ай қишлоқ. якта анами оши бурида кардем, ҳам инае тупак кашидему, ҳам овдор кардем. беҳад ози ҳами хел иштиҳоям надоре. рости гриппҳои безеб омадаги ранги вирус боре. ай сабаби анами бода ҳаво боша, вабше барфу борон не мегӯй баҳор боша. тоҷикистонои мисол чила ҳай не ки мегӯй баҳор боша. чиқа касал безеб омадаги ай кӯдакҳои мо дар 1 моҳам 2 бор 3 бор грипп шида хестанд. то ҳатто ана бачамонам хе касал шид. ина бачаи майдаким бигем беҳад гриппҳои вазбин шид. бинё полни маҳкам нимехехай хела беҳтар шидаем. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда.